ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Domti J. Ин навори хонаҳои фурӯшӣ мебошад, айниқтараш барномаи хонаҳои фурӯшӣ мебошад, ки дар ин барнома мо пешкаши шумо як тане, ду тане, яку якбора 6та хонаи фурӯширо мекунем аз тамоми минтақаи Ҷумҳурии Тоҷикистон, аз шаҳри Душанбе ва дигар ноҳияҳо. Чӣ намуд хонаҳо дар имрӯза навормон мешаванд? Дӯстони азиз, бо диққат гӯш кунед. Сехонагаи фурӯшӣ бо таъмир, бо подвал дар якум советский бо нархи беҳтарин фурӯхта мешавад. Инчунин дӯстони гиромӣ, якта духонагаи фурӯшии коробка бо нархи 390 000 сомонӣ, яктаи дигар духонагаи фурӯшӣ бо таъмир бо нархи 530 000 сомонӣ наздики шаҳри Душанбе, наздики мости 46 микрорайон, аниқтараш дар гардиши Ленинград. Инчунин ҳавлиҳои фурӯшӣ дар ноҳияи Носири Хусрав ва дар шаҳри Норак ҳардуяшон нархҳошон бениҳоят арзон мебошад ва боз якта дигар ҳавлии фурӯшӣ дар Московская област, Федератсияи Россия. Ба кадоме ки хонаи фурӯшӣ дар Россия лозим бошад, марҳамат навормона то охира тамошо кунед. Дар ин навормон хонаи фурӯшӣ бо нархи бениҳоят хуб дар Федератсияи Россия ҳаст. Барои ҳамин дар як ҷои бароҳат шишта навормона ба ҳазур то охира тамошо карда ҳаловат баред. Дӯстони азиз, ҳатман худи ҳозир лайк монданро фаромӯш накунед. Бениҳоят дастгирии хуб мешавад барои канали мо ва фикрҳои худатонро оиди хонаҳои имрӯза навормон дар комментария нависед. дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед, ба рақамҳои барои реклама 907 1455 15 дар WhatsApp ё ки Telegram муроҷиат кунед. Ин номерҳо барои реклама мебошад. марҳамат, хонаҳоро якта ба якта пешкаши шумо мекунем. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ, гардиши Ленинграда ҷойгир мебошад. Дӯстони азиз, бинои сари роҳ, бинои 12 ошёнага, худи хона дар ошёнаи паст ҷойгир мебошад. Дар панҷум ошёна квадраташ 66.6 метри квадратӣ, ду хонага. Дӯстони азиз, бино албатта ки лифт дорад. Дар подвали амин бино садик ҷойгир мебошад. Дӯстони азиз, дар наздикии хона ҳам мактаб аст, боғчаи кӯдакона, масҷид, коллеҷи тиббӣ, бозорчаи фабрика, бозорчаи Ленинград. Бо воситаи нақлиёти ҷамъиятиам умуман мушкил нест. Дӯстони азиз, маршрутка, автобус, таксӣ ҳамаш зиёд мебошад, ҳам ба самтҳои шаҳри Душанбе, ҳам ба самти ноҳияи Рудакӣ. нархи хона бошад 390 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 2352 мебошад. WhatsApp доранд аз номи канали Domti J. барои маълумоти бештар занг занед, пурсон шавед, фурсати хубро аз даст надиҳед. ва аз ноҳияи Рудакӣ боз як хонаи дигар дар ҳамин навормон аст. хонаи рақами 6 мебошад, лекин вай аллакай бо таъмир аст. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Носири Хусрав, деҳаи Муротепа 1 мебошад. дӯстони азиз, ҳавлии калон аст, иборат аз 30 сотиқ замин, бениҳоят замини калон ва хонаи истиқоматӣ дорои 3 ҳуҷра бо таъмири миёна ва боз як хонаи навсохт ки аз 4 ҳуҷра ва коридорҳояш иборат мебошад. дӯстони азиз, таъмир коробка. дар умум 7 дар хона мешавад. хона дар наздикии мактаб, боғчаи кӯдакона ва беморхона ҷойгир мебошад. об барқ дорад, менависад соҳиби хона. ҳуҷҷатҳояш 100% харидори аниқ бошад, занг занад. нархи хона бошад 210 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Domti J. барои маълумоти бештар занг занед, пурсон шавед. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Носири Хусрав. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Норак 20 сотиқ замин мебошад. дӯстони азиз, ҳавлии калон аст, 3 дар хона, 2 коридор, 5 ба 2.80 аст. дӯстони азиз, масоати хонаҳо: ошхона, анҷомхона, ҳоҷатхона, баня, 2 оғил дорад. дӯстони азиз, 8 метра боғ дорад дар ҳавлӣ. об барқ дар дохил аст. ҳамагӣ 2 километр аз роҳи главнӣ дур мебошад. ҳуҷҷат ҳаст, менависад соҳиби хона. суроға, шаҳри Норак, деҳаи Кулон. нархаш ҳамагӣ 135 000 сомонӣ. боз муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд аз номи канали Domti J. барои маълумоти бештар занг занед, пурсон шавед. дӯстони азиз, наворе ки дар рӯи экран мебинед, мо каме ускорид кардем, чунки навори бениҳоят калон мебошад. қариб 5 дақиқа аст.
мо ҳам як қисми ин наворро мемонему, ҳамон як қисмаш ҳам ҳатто ускорид мекунем, чунки бениҳоят дароз мебошад. Агар хоҳед ҳамин навори хонаро бе ягон хел ускоридне ба пуррагӣ ҳамашро тамошо кунед, пас ба рақамҳои ватсапи соҳиби хона муроҷиат кунед дӯстони азиз. Мо аз сабаби ки навор дарози бад аст, ҳамашро дар ин наворамон монда наметавонем. ҳавлии фурӯшӣ дар Федератсияи Россия, Московская область, Шолковский район, деревня Каблукова. аз хона то истгоҳа 5 дақиқа пиёда мебошад дӯстони азиз. Автобус то метрои Шолковский меравад. аз хона то МКАД 35 километр ҳамагӣ мебошад дӯстони азиз. хона бе таъмир аст, 180 метри квадратӣ мебошад масоҳати хона. об барқ ҳаст, заминаш 10 сотиқ аст. гирди ҳавлӣ маҳкам мебошад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд, аз номери каналмон муроҷиат кунед. нархи хона бошад 5 миллиону 500 ҳазор сомонӣ, боз арзон мешавад. мошин, хона вариант боша алиш мекунем, болои сумтиян менависад соҳиби ин ҳавлӣ. марҳамат дӯстони азиз, ҳавлии фурӯшӣ, хонаи фурӯшӣ дар Федератсияи Россия ба кадоме лозим бошад, марҳамат. аз Федератсияи Россия тамошобинои зиёд мебошанд. барои ҳамин метавонед занг занед, аз номи канали Dom TJ пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар тарафи якум Советский ҷойгир мебошад дӯстони гиромӣ, кӯчаи Борбад 8. се хонага бо масоҳати 68 метри квадратӣ дар якум ошёнаи бинои советӣ. худи бино аз 4 ошёна иборат мебошад дӯстони азиз. хона боз тақхонаам дорад, ҳуҷҷат дорад, бо таъмир аст, дар якум Советский ҷойгир мебошад. нархаш 756 ҳазор сомонӣ, боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд, аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг занед, пурсон шавед. дар наздикии хона ҳама чизҳои даркорӣ аст дӯстони азиз, чунки минтақаи беҳтарин мебошад. падвалаш 2 бассейн. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ, гардиши Ленинграда ҷойгир мебошад. ду хонагаи пурра, яъне ҳама ҳуҷраҳояш ва ошхонашам низ тиреза дорад. бо масоҳати 67 метри квадратӣ дар ҳафтум ошёнаи бинои новостройка. хона бо таъмир аст дӯстони азиз. бино лифт дорад. дар гардиши Ленинград дар назди роҳи Калон ҷойгир мебошад. минтақаи беҳтарин аст. дар аввали навор аллакай фаҳмудем ки дар наздикиаш ҳама чиз ҳаст. хона бо таъмир мебошад ва фурӯхта мешавад бо нархи ҳамагӣ 530 ҳазор сомонӣ. бениҳоят нархи хуб. боз ин нарх ҳам савдо мешавад дӯстони азиз. ба соҳиби хона срочно пул даркор аст. барои ҳамин марҳамат, варианти хубро, варианти арзонро аз даст натиҳен, то ки пушаймон нашавед. барое ки минтақаи хуб аст. дар асл минтақаи хуб аст. худатон метавонед рафта аз пешӣ бинед, домам аз пешӣ бинед, хонаам аз пешӣ бинед, таъмираш нав мебошад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. занг занед, пурсон шавед. ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед дӯстони азиз. боз хотир расон мекунем, хонаҳои панҷум ва шашум наворҳои алоҳидаи худашонро дар канали Dom TJ доранд дӯстони азиз. барои ҳамин метавонед ё ин ки ба худи соҳиби хонаҳо муроҷиат кунед, ба шумо ссилкаи видеошон нароӣ мекунанд, ё ин ки метавонед ба мо муроҷиат кунед. ба номерои барои реклама нависед ки ҳамин хонаи навори алоҳидааш даркор аст. бе ягон проблема мо ба шумо видеои пурраша, видеои алоҳидаша роӣ мекунем. барои ҳамин марҳамат дӯстони азиз, мо дар хизматем. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.